ассалому алайкум ба ҳама бародарон, падарон ва модарон, бародарои азиз зинда бошед. Шояд бисёриҳо бидонанд ва шояд нафарҳое надонанд, мо тасмим гирифтем ки ба 100 кудаки ятим хатнатуй кунем дар 20 қишлоқ ё 15 қишлоқ. Ва мо ин чиза гуфта будем, гузашта будем ва имрӯз алҳамдулиллоҳ ҳисоб китоб кардем ки ба мо чӣ қадар маблағ дар кор мешава ва ба як оила чӣ қадар пул дар кор мешава. Мо ҳисоб китоб кардем, мо барои ӯ кудака мақсад велосипед ё ягон чиз тӯҳфа мекунем ва дар ӯ қишлоқ як ош мекунем, мардуми қишлоқ ҳам бигем хирсанд мекунем, кудакои қишлоқ ҳамаи кудакҳо ҷамъ мешаванд, як талакаида ош метиҳем. И мақсад и хеле чизо ва хулоси гап ба тамоми шароитҳо, ба тамоми ҳамаи намуди ҳисоб китобе ки мо кардем дар як оила 5000 рубл расход мешава ва ҳар нафаре ки мехоҳад иштироккунандаи анами аксия боша ё ҳар нафаре ки мехоҳад ки як оиларо хирсанд куна, пас метавонед ки шумо ҳам иштирок кунед. И бигем ба монанди як конкурс мешава, аммо конкурсе ки тӯҳфа надорад. Тӯҳфаи оро фарду рӯзи қиёмат мақсад ай парвардигор мегирен. Хулас 200 нафар дар инҷа шанс дорад ки дар як кори беҳтарин иштирок куна. Ҳар нафаре ки мехоҳад дар ҳамин чиз иштирок куна, ин ҳамин инстаграми мо мешава. Бародарои азиз, мо дар бинависен ва мо номерои картаро шумо дар равон мекунем ва шумо метавонед маблағе ки мегзаронед мақсад скриншот кунед, чекша мо дар равон кунед. ва шояд ҷа нафарҳое пайдо шаванд ки бигӯянд ака мо метавонем саҳми худмонро бигзорем, не ки 1000 рубл ё 500 рубл. ва бародарои азиз, шумо дар гуфтаниём ки мешава ки як чанд нафар дар якҷоягӣ пул партоену як оиларо ба уҳда бигирен. Ин хеле вариантошам ҳаста бародаро. Хулоси гап 200 оила ва 200 нафар метавонад ки дар ҳамин аксия иштирок кунад. ва ба хотири ҳамин агар ки мо мебинем айҳудаи ҳамин кор хуб буброем ва бинем ки хуб натиҷа метавад, хуб айҳудаш меброем бе ягон мушкилӣ ва шояд ҳамин корро давом бидем ва шояд ҳар моҳ 20 оиларо бикунем ҳам хеле хатнатуй дар ҳар қишлоқ, дар ҳар тараф, мақсад қишлоқҳои дурдаст ва оилаҳои камбизоат, оилаҳое ки мақсад бева занҳо ҳастанд ки ятимҳои кул ҳастанд, мақсад интихоб кунем ва ҳанам хеле хирсандшон кунем. бозам мегӯям ҳар нафаре ки мехоҳад иштирокчии анами аксия боша, иштирокчии анами мақсад чорабинӣ боша, инстаграми мо бародарои азиз бинависен, мо барои шумо бозам мегӯям картаро равон мекунем ва шумо метавонед ки саҳми худтона фарқ надорад, метавонед ки 2 оиларо ба уҳда ихтиём бигирен ё метавонед 3 оиларо ба уҳда ихтиём бигирен. Хулас чанд оилае ки шумо имконият дорен ба уҳда мегирен ва анаму пуле ки мо гуфтем мегзаронед, скриншот мекунем ва дар равон мекунем. ва мо иншааллоҳ чорабинимона сар мекунем ай 10 март ва ҳар қишлоқе ки мо мерем чорабинӣ мегзаронем ва сиёмка мекунем, мепартоем иншааллоҳ. боқӣ дар амони Аллоҳ, худованд нигаҳбони ҳар яки мо ва шумо бошад. ассалому алайкум.